Бисёре аз мусалмонҳо мусиқиро ҷоиз медонанд. Оё метавонед тасдиқ кунед, ки пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам зидди мусиқӣ гуфта бошанд? Ихтилофи бузурги назарҳо то ҷое ки байни мусалмонҳо рабт дорад оиди он ки мусиқӣ ҷоиз аст ё на, ҳаром аст ё ҳалол. Аммо дар Қуръон ояте нест, ки мустақим мусиқиро манъ карда бошад, аммо нишонаҳо ҳаст. Аллоҳ дар Қуръон дар сураи Луқмон, сураи 31, ояти 6 чунин мегӯяд, ки дар миёни мардум касоне ҳастанд, ки харидори сухани беҳудаанд, то бе ягон донише мардумро аз роҳи Аллоҳ гумроҳ созанд ва Қуръонро ба масхара гиранд. Барои он гурӯҳ азоби хоркунанда аст. Пас мувофиқи ин, агар шумо тафсирро бинед, бисёре аз тафсирҳо мегӯянд, ки суханони беҳуда, беилм, бемаъно ба сурудҳои ғайриисломӣ ва асбобҳои мусиқӣ дахл доранд, агар тафсирҳоро хонед. Ва то ҷое ки пайғамбар мусиқиро манъ кардаанд, якчанд ҳадисҳо ҳаст. Пас агар шумо ҳадиси Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро хонед, ҳеҷ шубҳае оиди манъ ё иҷозаи он намемонад. Пайғамбари маҳбуби мо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд дар Саҳиҳи Бухорӣ, ҷилди 7, ҳадиси 5590, пайғамбари маҳбуб гуфтанд, ки аз миёни пайравони ман баъзе одамоне мешаванд, ки ҳамхобагии ғайришаръӣ, ки зино ва фоҳишагӣ аст, пӯшидани абрешим, нӯшокиҳои масткунанда ва асбобҳои мусиқиро ҳалол мешуморанд. Яъне аз умматони ман шахсоне мебароянд, ки чизҳои ҳаромро ҳалол мешуморанд, яъне зино, фоҳишагӣ, либоси абрешим пӯшидан, нӯшокиҳои масткунанда ва асбобҳои мусиқиро ҳалол медонанд. Дар асоси ҳамин ҳадис онҳо баъзе аз чизҳои дар асл ҳаром бударо ҳалол мешуморанд. Ҳоло он ки мо ҳаром будани нӯшокиҳои масткунандаро медонем, ҳаром будани зиноро низ бешаку шубҳа медонем. Модоме ки асбобҳои мусиқиро низ дар қатори ин чизҳои ҳаром зикр кардаанд, ин нишон медиҳад, ки пайғамбар мусиқиро низ манъ кардаанд. Аммо ба ин нигоҳ накарда, баъзеҳо инро ҳалол меҳисобанд. Ва мо медонем, ки баъзе уламое ҳастанд, ки онро иҷоза додаанд. Онҳо асбобҳои мусиқиро ҷоиз медонанд, лекин дар ҳадис ҳаром будани мусиқӣ рӯйрост омадааст. Аммо дар ҳадиси дигаре баъзе аз асбобҳои мусиқӣ ҷоиз буданашро низ гуфта гузаштааст. Барои мисол, даф, яъне доира. Агар шумо ҳадиси пайғамбари маҳбубамон саллаллоҳу алайҳи васалламро хонед, дар Саҳиҳи Бухорӣ, ҷилди 5, ҳадиси 4001 гуфта шудааст, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам баъд аз никоҳ намудан ӯ ба берун омад ва бо саҳобае нишаст, ҳангоме ки ду духтари хурд доира мезаданд ва онҳо он саҳобаро васф мекарданд, ки чӣ гуна падараш дар ҷиҳод вафот кард. Ва вақте пайғамбарро васф карданд, ӯ гуфт: «Маро васф накунед, он чӣ ки пеш хондед, онро кунед». Нишонаи он аст, ки пайғамбар доира заданро манъ накард. Ғайр аз ин, ҳадисе дар Саҳиҳи Бухорӣ аст, ҷилди 2, ҳадиси 987, ки ҳангоме пайғамбар дароз кашида буд. Ин ҳадис аз ҳазрати Оиша ривоят шудааст, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод. Ӯ мегӯяд, ки ду духтари хурде доирабозӣ мекарданд ва суруд мехонданд. Вақте ки ҳазрати Абубакр, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, падари ҳазрати Оиша, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ӯ ба назди онҳо омада гуфт: «Бас кунед». Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дароз кашида буданд. Ӯ ба ҳазрати Абубакр, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, гуфт: «Мон онҳоро бизананд, ин рӯзҳои ид аст, мон онҳоро бизананд». Инчунин ҳадиси дигар дар Тирмизӣ ҳаст, ҳадиси 3690, ки пайғамбари маҳбубамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ӯ мегӯяд, ки нафаре назди пайғамбар омад ва ба ӯ гуфт, ки ман ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло қасам ёд кардам, ки агар шумо бо нусрат баргардед, ман суруд хонда даф мезанам, ман доира мезанам. Пайғамбар гуфтанд: «Агар ту қасам хӯрда бошӣ, пас бикун, агар ту қасам нахӯрда бошӣ, пас накун». Пас ин ҳадисҳо нишон медиҳад, ки асбобҳои мусиқӣ ҳаром ҳастанд, ба ғайр аз даф, ки доира аст. Пайғамбар онҳоро баъзан иҷоза додаанд. Доктор Зокир, ташаккури зиёд барои ҷавоби ниҳоии имрӯз. Ин хело ҷолиб ва иттилоотӣ буд, мисли ҳамеша. Ташаккури зиёд, доктор Зокир. جزاك الله خيرا. وإياكم.